нафар пешсучуда ҷавонеро ба муҳлати 3 шабона рӯз гаравгон гирифта бо роҳи шиканҷаву зӯроварӣ аз наздиконаш маблағи пулӣ талаб намудааст. бо доир намудани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе гумонбар сари вақт дастгир ва ҷабрида озод карда шуд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкорамон Сироҷиддин Шакурӣ. санаи 16 июни соли ҷорӣ якбора бедарак гаштани ҳоҷизода Абубакри 21 сола боиси ба миён омадани ҳар гуна ҳадсу гумонҳо гардид. дар асоси фарзияи одамрабоӣ кормандони шуъбаи кофтукови ҷиноятии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯиро амалӣ намуда бо гузашти 3 шабона рӯз ҳамчун гумонбар Шарванд Гулонов Хуршед сокини 36 солаи шаҳри Душанберо ки бо ҷурми дуздӣ қаблан суд шудааст дастгир намуданд. ин манзили истиқоматӣ воқеъ дар кӯчаи Якачинури ноҳияи Фирдавсӣ ба гумонбаршаванда Хуршед Гулонов тааллуқ дорад. номбурда ҷабрдидаро ба муддати 3 шабона рӯз аз 16 то 19 июни соли 2024 дар ин манзили истиқоматӣ дар таҳхона дар як шароити ниҳоят вазнин нигоҳ дошта зери шиканҷа ва лату кӯби шадид қарор додааст. номбурда бо ин ро мехост маблағи калони пулӣ ба даст орад. маҳз коркардҳои оперативӣ ва малакаи баланди касбии кормандони мақомоти милитсияи пойтахт буд ки ҷинояти мазкур сари вақт ошкор карда шуда аз оқибатҳои фалокатбор пешгирӣ карда шуд. тафтишоти пешакии ҳодисаи мазкур муайян намуд ки бо мақсади ба даст овардани маблағ ва истеъмоли воситаҳои нашадору кайфияти яклаҳзаина Гулонов Хуршед ба ин кирдори нангин даст задааст. номбурда санаи 16 июни соли ҷорӣ аз кӯчаи деҳотӣ Шарванд Ҳоҷизода Абубакрро маҷбуран бо кор таҳдид намуда ба автомашинаи худ савор ва ба манзили истиқоматиаш оварда дар шароити ниҳоят вазнин дар таҳхона ӯро нигоҳ дошта барои раҳоӣ аз хешовандонаш 30,000 сомонӣ талаб кардааст. дарам багажи мошинам борш карда будам овардам, ай багаж буровардам. баъд аиҷа гирифтам, ай ремень кашта ба подвали хона даровардам. айни замон нисбати Гулонов Хуршед дар прокуратураи шаҳри Душанбе тибқи талаботи моддаи 130 қисми 2 ва 250 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда мавриди тафтишоти пешакӣ қарор дорад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Левакан 16 ҳолати содир намудани дуздии чорворо ошкор намуданд ки аз ҷониби як гурӯҳ иборат аз 3 нафар содир гардидааст. гумонбарон чорвои сокинони шаҳри мазкурро аз чарогоҳҳо ба таври пинҳонӣ тасарруф намуда ба соҳибони он зарари ҷиддӣ расонидаанд. гузориши ҳамкоронамон аз раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Хатлон. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Ливакан дар асоси аризаву муроҷиатҳои шаҳрвандон оиди аз ҷониби шахсони номаълум дуздида шудани чорваҳои калони шохдорашон як қатор чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ба роҳ монда дар натиҷа 3 нафар гумонбарони ҷинояти дуздиро дастгир намуданд. инҳо Давлат Музаффар Самадович соли таваллудаш 1998, Солиев Хусрав Муҳаммаднабиевич соли таваллудаш 2006 ва Ноболиғ Эйс соли таваллудаш 2008 сокини шаҳри Левакан ҷамоати деҳоти Гулистон деҳаи Ботуробод мебошанд ки дар 16 ҳолати ҷинояти дуздии чорваҳои калони шохдори шаҳрвандон гумонбар дониста мешаванд. чорабиниҳои тафтишотӣ то ин дам зарари расонидаашудаи чорводуздонро 50,000 сомонӣ муайян кардааст. санҷиш муайян намуд ки дастгиршуда Давлат Музаффар ки гузаштаи доғдори ҷиноӣ дорад ба ҷои ислоҳ гардидан баръакс дидаву дониста Ноболиғ Эйсро бо ваъдаи маблағи калони пулӣ ба содир намудани ҷинояти дуздӣ ҷалб намудааст. маблағи кор мекардага шуд тақсим мекардем. кори ки ҳамин даст дадам оқибат пас панҷарашди. айни ҳол нисбати гумонбарон парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 244 қисми 2 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон оғоз гардида тафтишот оиди даст доштани дастгиршудагон ба дигар ҳолатҳои ҷинояти дуздиро муайян намуда истодааст.
یک نفر ساکن 53 ساله ناحیه جبار رسولوف ولایت سوخ که خود را در بین جامعه همچون شخصی تقوادار وانمود کرده به خدمت‌رسانی‌های دینی از قبیل خواندن دعا و دادن تومار و تشتاب مشغول بود. در نتیجه کارکردهای اپراتیوی میلیسیا کردارهای بداخلاقانه او آشکار گردید. گمانبر شده با استفاده از باورهای دینی زنان کارافتاده با ناموس و پاکدامنی آنها دستدرازی کرده است. گزارش در این خصوص. машғул шудан ба амалҳои зидди ахлоқӣ бо истифода аз ҳиссиёт ва боварии динӣ кирдори ба марди асил номуносиб ва шармовари шаҳрванд Қурбонов Эркин Туйчиевич соли таваллудаш 1971 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳотии ҳаёти нави ноҳияи Ҷабор Расулов мебошад ки дар натиҷаи маҷмӯи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов ошкор сохт. Ин нафар ки айни ҳол дар содир намудани ҷинояти дар моддаи 142 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон пешбинишуда гумонбар мебошад, дар байни ҳамдиҳагон ҳамчун шахси тақводор аз гуноҳу савоб бохабар шинохта шудааст. ҳарчанд таълимоти динӣ надорад, шаҳрванд Эркин Қурбонов бо роҳи дуохонӣ ба табобат, ҷинбарорӣ, дур кардани кина ва тарсу ваҳм аз бадани инсон ва хизматрасониҳои динӣ машғул буда тибқи ахбороти оперативии дастраси милитсия гашта одати нисбати занҳо гаппартоӣ, тамаллуқ ва ҳаракатҳои шаҳватпарастона кардан доштааст. наворҳое ки мебинед далелҳои раднашавандае мебошанд ки милитсияи ноҳияи Ҷабор Расулов фарзияи бадахлоқии Эркин Қурбоновро тасдиқ намуд. дар рафти дуохонӣ ба зан хушомад зада ба узви баданаш даст мерасондам. муқобилат накардани ӯро нишонаи пазируфтани худ қабул карда ҳаракатҳоямро идома медиҳам. албатта дарк менамоям ки ин амалам нодуруст ва гуноҳ аст. ба хотири расидан ба ғаразҳои шаҳвонӣ худро шахси тақводору дуохон вонамуд кардан аз фарзияҳоест ки мақомоти тафтишотӣ ба гумонбаршуда нисбат медиҳад. ҳифз намудани якчанд сураву оятҳо аз китоби Қуръон имконият додааст ки корафтодаҳо ихлос намоянд. дастдарозӣ ба домони занҳои бегона дар ҳолест ки гумонбаршуда Қурбонов оиладор ва соҳиби фарзандони баркамол мебошад. ёдовар мешавем ки мақомоти корҳои дохилӣ пайваста тавассути барномаҳои телевизионӣ аҳолиро аз макру фиреби ин тоифаи инсонҳо огоҳ менамояд. аммо мутаассифона ин доғ ҳанӯз дар ҷомеаи мо ҷой дорад ки омили асосияш пайрав будани баъзе аз шаҳрвандон ба ақидаҳои хурофотӣ мебошад. хурофотпарастии шаҳрвандони зудбовар бозори сергарону ҷодугаронро гарм ва кирдорҳои мардумфиребонаи онҳоро равнақ мебахшад. 11 нафар сокинони ноҳияи Шаҳристон дар натиҷаи санҷишҳои мақсадноки кормандони милитсия барои машғул шудан ба серу ҷоду, мушкилкушоӣ ва дармонбахшии дуруғин боздошт ва нисбаташон чораҳои таъсиррасонии қонунӣ андешида шуд. гузориш дар ин хусус. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Шаҳристон давоми 6 моҳи соли 2024 фаъолияти ғайриқонунӣ машғул шудан ба фолбинӣ ва серу ҷодугарӣ 11 нафар сокини ҳамин минтақаро ошкор намуда бо дастрасии талаботи моддаи 482 Кодекси ҳуқуқи вайронкунии маъмурӣ протокол тартиб доданд. аз хондани дуо, додани тумору таштоб, оби дам, пешгӯии тақдиру кушоиши кор, табобат бо усулҳои ғайримуқаррарӣ то бахткушоӣ ва дигар амалҳо вобаста ба муносибатҳои оиладорӣ дар кирдори ҳуқуқвайронкунандагон дида мешавад. ин нишондиҳанда натиҷаи фаъолият дар самти дастуру супоришҳои роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ дар самти пешгирӣ аз хурофотпарастӣ ва мардумфиребии афроди истифодабарандаи гумроҳии сокинон дар вобастагӣ ба эътиқоди динӣ мебошад. масалан, шаҳрвандон Мавлонқулова Гулчеҳра Бердиқуловна соли таваллудаш 1972, Урунова Зулула Тоҳировна соли таваллудаш 1981, Маҳкамов Облоқул Аброрович соли таваллудаш 1953 ва Рӯзибоева Нисо Бутаевна соли таваллудаш 1967 истиқоматкунандагони ноҳияи Шаҳристон ҳангоми дар хонаи истиқоматиашон ба дуохониву фолбинӣ ва табобатҳои бо ном халқӣ хислати хурофотпарастона машғул шудан муайяну боздошт ва ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб шуданд. асосан бачаҳо гирёнча меёд, тифлаи гирёнча мебиён пагорӯзӣ. модарошон баъзе калонтарон биёд, тарси муштон биёд. бахткушоям баъзе мебиёд, баъзе мебиёд. баъзе бача гирёнча мебиёд бисёр. таъсиррасонӣ ба сарнавишт, пешгӯии тақдир, кушоиши кор, ҳифзу ҳимоя аз чашми бад, баровардани тарсу ваҳм ва ҳасуду кина аз ҷисми инсон бо роҳи дуохонӣ ё истифода аз ашёҳои табииву ғайритабиӣ услуби фаъолияти ғайриқонунии қуввайронкунандагон мебошад, ки бар ивази маблағи пулӣ анҷом дода мешуд.
баҳонаи асосии машғулшавандагони фолбинӣ ва сеҳру соҳирӣ гӯё меросӣ будани касб ё баъди беморӣ пайдо шудани қобилият мебошад, дар ҳоле ки худи онҳо ба кӯмаку ёрмандӣ эҳтиёҷ доранд, аҳолиро қабул ва хизматрасонӣ менамоянд. Бовар накарданист ки ашёи маҳсули дасти инсон тақдиру сарнавишти ӯро дигар созад, ё ин ки бо навозиши доира ва замзамаи дуоҳои номафҳум химчазаниҳо ба ҷисм саломатии инсон барқарор ё хушбахтии оилавиро соҳиб шавад. Ин гуфтаҳо мутаассифона ҳолати воқеии ҳуқуқвайронкуниҳои ошкор гардида аз ҷониби милитсияи ноҳияи Шаҳристон мебошад. Ба таъкиди милитсия, то он даме ки шаҳрвандон куркурона аз хизматрасониҳои фолбину мушкилкушо истифода мебаранд, аз байн бурдани ин зуҳуроти номатлуб номумкин боқӣ мемонад. дар ноҳияи хуросони вилояти хатлон низ як нафар зани 58-сола ки бо истифода аз хоки қабристон гӯё муносибатҳои оилавиро гарм ё сард менамудааст, боздошт ва ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда шуд. шаҳри кирдорҳои мардумфиребонаи боздошт гардида дар гузориши навбатӣ. имрӯзҳо баъзе аз нафарон ба хотири ба даст овардани маблағи муфт ба сеҳргарӣ ва фолбинӣ машғул мешаванду бо истифода аз ҳар гуна ашё бар ивази ин амалҳои худ маблағи муайяне талаб мекунанд. гарчанде ки қисмати зиёде аз онҳо мунтазам аз ҷониби кормандони мақомотҳои дахлдор дастгир ва ҷазо дода мешаванд, аммо боз ҳам ин масъала нигаронкунанда боқӣ мемонад. дар ноҳияи хуросон як нафар зан Ҳотамова Бибигул соли таваллудаш 1966 сокини деҳаи Ҳақиқат ҳангоми гузарондани амали сеҳру ҷодуи навбатиаш аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳия боздошт карда шуд. ин зани солхӯрда ба ҷои дар роҳи дуруст ҳидоят намудани аҳли ҷомеа худро ҳамчун фаолбину ҷодубарор муаррифӣ намуда бо ҳазорон макру ҳила ба муштарионаш ваъдаҳои беасос медиҳад ки гӯё сеҳру ҷодуи онҳоро баровардан, хуб кардани муносибатҳои оиладорӣ, кушоиши кор, дармони дарду ҷинбарорӣ ба онҳо кӯмак мекарда бошад. бештари муштариёни ин нафари фаолбину ҷинбарор занон ва ҷавондухтарон буда бо маблағҳои ҳангуфт аз мушкил осонкуни хеш дармони дардашонро меҷӯянд. дар ҷараёни санҷиш зимни аз назаргузаронии манзили истиқоматии номбурда, қуфлу калид, хонаи занбур, мӯи сар, сӯзану хоки қабристон, ришта ва як миқдор тӯмору таштоб мусодира карда шуд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбати Ҳотамова Бибигул парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда санҷиш идома дорад. то ҳанӯз дар ҷомеа нафароне ҳастанд ки ба хотири раҳму шафқати атрофиёнро нисбати худ бедор намудан худро маъюб нишон дода ба талбандагӣ даст мезананд. чунин амали ноҷавонмардона барои ин гуна ашхос одат гардида, гарчанде қаблан аз ҷониби мақомот огаҳ карда шуда бошанд ҳам боз ба чунин кирдор машғул мегарданд. гузориши навбатӣ дар ин бора. саломатӣ беҳтарин неъматест ки мебояд ба қадри он расид. таассуфовар аст ки баъзе аз шаҳрвандон барои ба даст овардани маблағи ночизе худро маъюбу дардманд вонамуд карда ба талбандагӣ машғул мешаванд. зимни санҷиш аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт ду ҳолати бо чунин шакл ба мардумфиребӣ машғул шудани шаҳрвандон ошкор карда шуд. аз ҷумла шаҳрванд Пардаев Раҳмиддин соли таваллудаш 1990 сокини шаҳри Ваҳдат ки ҷисман солиму бардам аст, зоҳиран худро ҳамчун маъюб вонамуд карда дар ҳудуди шаҳри Душанбе ба талбандагӣ машғул буд. ма Пардаев Раҳмиддин аз шаҳри Ваҳдат дар шаҳри Душанбе омада дар байни мошино худамро маъюб нишон дода пул кор мекардам. дар асл ма созам. инчунин аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт шаҳрванд Таварруф Ҳайдар соли таваллудаш 1966 сокини шаҳри Ҳисор боздошт гардид. номбурда низ худро ҳамчун маъюб вонамуд карда дар аробачаи маъюбӣ нишаста дар байни роҳи мошингард ба талбандагӣ машғул буд. ман ами каляскара гирифтан дар раҳ мебурам, ҳар хел мешавад риск, гурзе 100 сум, гурзе 200 сум кор мекунам. каляскара харидам бозори кӯҳна бозор ба мақсаде ки бишинам
کار کنم. وابسته به این نسبت هر دو طبق طلبات ماده 479 کودکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان پروتکل‌های ماموری ترتیب داده شده نسبت پردیف رحم‌الدین حبس ماموری به مهلت 5 شبانه روز و نسبت توارف حیدر حبس ماموری به مهلت 15 شبانه روز تعیین کرده شد. бо фарорасии фасли гарму талаботи шаҳрвандон бахусус наврасону ҷавонон ба обозӣ зиёд гардида ба мушоҳида мерасад ки аз беназоратии бархе падару модарон фарзандони ноболиғи онҳо дар ҷойҳои номуайян ва бе иштироки шахсони калонсол ба обозӣ машғул мешаванд. аз чунин бемасъулиятии волидайн ҳолатҳои ғарқшавии ноболиғону наврасон ҳангоми обозӣ дар куллу дарёҳо ба қайд гирифта шудааст. вобаста ба ҳолатҳои ҷойдошта ба шаҳрвандон муроҷиат менамоем ки фарзандони худро беназорат нагузоранд ва ба онҳо барои обозӣ дар куллу дарёҳо ва дигар ҷойҳои номуайян иҷозат надиҳанд. дар анҷоми барнома ба ҳар кадоми шумо рӯзгори хуш, саодату сарбаландӣ таманно намуда хоҳони онем ки дар кишвар ҳамеша амнiyату сарҷамӣ ва осоиштагӣ ҳукмфармо бошад. хайр.